дигар саволе ки доданд нависонам, барои чӣ худо таваллудро барои зан ин қадар мушкил кардааст? оё дар қуръон ин омадааст ё на? бародарои азиз ва гиромӣ, мақсад ки барои ҳамин мушкил таваллуд кардани фарзанд аз ҷониби модаро барои чӣ мушкил омадааст? ё оё ягон ояте дар қуръон ҳаст? шумо дар сураи луқмон ояти 14 нигаҳ кунед. аллоҳ фармуд: аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим: ва вассайна ал-инсона биволидайҳи ҳамалатҳу уммуҳу ваҳнан ало ваҳн ва фисалу фи амайн ан ишкур ли ва ливолидайк. садақаллоҳул азим. аллоҳи меҳрубон дар инҷа гуфт ва фисалуҳу фи амайн ва ҳамчунон ҳамалатҳу уммуҳу, бардошт модари туро ваҳнан ало ваҳн. яъне ваҳнан ало ваҳн ба маънои бисёр чӣ гунае ки дигар тафсирҳо ба маънои курҳан омад, яъне бисёр бо душвориҳо. албатта замоне ки фарзанд хурд бошад, оҳиста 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 то чанде вазнин шудан ки гирифт, албатта барои модар мушкил мешавад. мушкил шуданаш ҳамин аст ки вазни ӯ калон мешавад, андозаи ӯ калон мешавад. ва бинем ки мақсад вақте дар батни модар пайдо мешавад, чӣ қадар ба табиати модар хирагиҳо пайдо мекунад, чӣ қадар дар иштиҳошон мисол таъсирҳо мегузорад. ва ҳатто ки дидем ки модарҳо дар ҳолати ҳатто таваллуди фарзандам мақсад ҷоншона ҳам доданд, гӯем қурбон шуданд, яъне шаҳид шуданд дар роҳи худо. барои ҳамин аллоҳ ина дар қуръон гуфтааст ки модарҳотон шумора ба маънои чӣ? ба маъное ки яъне донем ки шумора дар модарҳо барои шумо бисёр азият кашиданд, бисёр мақсад мушкилотеро пушти сар карданд. мақсад ки яъне шумо ба қадри ин модарҳову падарҳо расед. дигар савол омадааст: оё мӯи сар ё нохунро ба мусор партофтан гуноҳ аст? албатта ҳар касе ки мақсад мӯи сар дорен ё нохун дорен, аслан инҳоро бигирӣ суннат ҳамин бародарон аст ки ҳар як мӯи сар аст, нохун аст, бин ҳар як мисол пашм ё қиле ки аз бадани одам ҷудо мешавад, инҳоро мувофиқи суннат мо бояд барем зери хок кунем. агар ҳамино дар дастмон бошаву мо ҳам табурда дар даруни мусор партоемуш, албатта гунаҳгор мешем, зеро таъкиди пайғамбар ба зери хокай. зеро ҳар як узви шумо ҳам ҳар як ҳаму мӯи сарита аст, мӯи зери кашита аст, нохунита аст, ва аз инсонай. инсон чӣ гунае ки фазилати қадр дорад, унуш ҳам чи аст? албатта қадр дорад ва қимат дорад. барои ҳамин аст ки ҳатто бинен одами мурда аст, вале устуғони дасти ӯай, пои ӯай вақте мо меёбем, ӯро бояд мо зери хок кунем, зеро ки мега вайам ҳукми одами зиндара дорад. барои ҳамин ҳар як ҷузъу, ҳар як узву, ҳар як чизе ки аз бадани мо ҷудо мешавад, вай бо худаш қадр ва қимат дорад. зелиҳо зери хок пайғамбара таъкидаш ҳаминай. саволи дигаре омадааст: бо либосе ки дар сохтмон кор мекунем, намоз ҷоиз аст агар намозӣ бошад? албатта аслан либоси пок ва сиёбака фатаҳҳир, худо қуръонда мегӯяд шумо бояд ки вақте намоз мехонед либосотон пок бошад. бо либоси пок мақсад намоз хонед. бо либосҳое ки мо дар сохтмонам ки кор кунем, агар ба шарте ки ягон бенамоз шудагӣ набошад, яъне ба сабаби рехтани хок аст ё ягон гардчанг аст ё ягон рехтани об аст, ба инҳо мақсад вай бенамоз намешавад. мақсад бо ин либосҳо ҳам мо метонем ки намозҳомона хонем. саволи дигар: бобои ҳоҷӣ, агар дуои қунудро надонем, ба ҷояш чӣ дуо хонем? дар ивази дуои қунуд
тавсияи уламоу донишмандои мо шумо, аввалан бародарони азиз, дуои қунута шумо ҳатман аз ёд кунед. ҳаракат кунед ки дуои қунута аз ёд кунед. вақте ки аку натавонистен, баъд аз он иҷозат аст ки раббана атина фи дунё ҳасана ва фи лохирати ҳасана ва қина азобаннор. анамин ояти қуръона дар ивазаш як бор хонем мешавад. ё ин ки агар ба шарте ки инашам ки натонистем, баъд дар ҷош аллоҳумма ғфирли, аллоҳумма ғфирли, аллоҳумма ғфирли гӯену, мақсад баъд рукӯ даравем. саволи дигаре ки ҳаст, ман як занам дар муҳоҷират, дар олмон, дар германия, соҳиби 2 фарзанд. бобои ҳоҷӣ, тӯли 3 сол мешавад хусурум занҳои фоҳишаро ба хона меорад ва ману фарзандома ва шавҳарма 4 ё 5 соат аз хона берун мекунад. ҳаво чӣ хунук бошад, чӣ гарм. хоҳиш мекунам як насиҳате кунед то хусурам фаҳмад. хоҳари азиз ва бародари бисёр гиромӣ, ҳақиқатан бисёр як ҳоли мушкилай. вақте ки дар хонаи мо зиндагӣ кунему, мақсад хусури ман ё калонтари ман моро омада аз хона берун кунад ки ман як зани бегона овардаму мақсад бо ӯ мехоҳам ки даст ба ҳаром занам. аллоҳи меҳрубона мо паноҳ талаб мекунем аз ин гуна хонадону аз ин гуна хусуру аз ин гуна падару ва ҳар касе ки набошад. ва шумо агар хуб мешуд ки ҳар гоҳе ки вай бо нафаре аз аму ҳароми худ меомад, шумо дари ӯро намекушодед, ё ин ки дарша кушоденам, мақсад нагузоренаш. худшам ки гузоштен, ҳамун занеро ки овардааст ӯро шумо пеш кунед. шумо дар ин масъала гунаҳгор намешед, балки иншоалло шумо дифои аз динтон мекунед. ин як раҳме бо бар худи ҳамун падарта ё хусурат мешавад ки туро аз як кори ҳаром боз доштӣ. бар ҳамин роҳи ҳалли инҳо ҳамин аст ки мо инҳоро нагузорем. ҳар гоҳе ки овард ҳамроҳаш сахравӣ мекунем. ҳатто агар дар кор шид, аз қонунҳои ҳамун давлат ҳам истифода мекунем, то ки пеши роҳи инҳоро мумкин ки ин одам ба тавсияи мо, ба маслиҳати мо мақсад ҳатто ниёзам надошта бошад, гӯшам наандозад. бисёри инҳоро ана ҳамун дарди бада давош бад шумо ҳамон